Салом, дӯстони азиз. Умедворам ки ҳамаи шумо хуб, тансиҳат ҳастед, апаҷоно, хоҳарҷоно, модарони азиз. Имрӯз мо ба барф бурид. Аз нишон метиҳам. Уже барфумон қоқ шуд, дӯстон. Набинед. Прошальни барф будин. Саҳар кати борид, камтар хунук шуд. Мана ҳозир бо қоқ шудааст. Бинед, духтаро. ҳамқа барф меборад мо ба. ҳаминаш нақс. мо ба камтар барф борад, агар ҳавомон дара хунук мешад, ҳама касал мешад. Барои ҳамин лучше ҳамин кам боридагиш. Бошад, дӯстони азиз, ҳозир уборка карстодам. Ҳама ҷо титай. Бояд тоза кунам. Зинураҷон, дӯстони азиз, боз як харидчаи нав кардам. Ҳамин тарелочкаҳо гирифтам, шишагӣ, бинед чӣ хел качестваш хушрӯ. Инам як набора 6 дорад. 6 гирифтам аз ин. Мана бинед чӣ хел хушрӯ. Ана баъд аз ин намуд нишон надода гирифтам шуба кадуча, шакармонак кардам ина дӯстон. Инам шишагӣ. Мана халин ваяш качестваш беҳад нағз. Аз ин гирифтам. Ана инҷа шакар мемонам. Ман фақат даруни ҳамин чизои ваянба шакар, намак ёки ягон хел макарони орд ҳамин чизон ба ҳам хали приборои қошуқча мемонам ки мисол дигар қошуқо кати истифода накунам, фақат ҳамино кати кунам. Гуфтам ана даруни ин ба мемонам. Ина гирифтам баъд дӯстони азиз беҳад сахт ба ман маъқул шуда ҳастакум. Ман худаш ҳамин чизои нағз мебинам дӯстон. Ҳамин шишаги чизои аз ин гирифтам. Дӯстони азиз, имрӯз бошад мехоҳам ба шумо ширкати Атомиро тавсия диҳам. Дӯстони азиз, бовар кунед, беҳад як ширкати қулай, ширкати даркорӣ ба ҳисоб меравад, ҷаҳонишуда аст ва инчунин ҳалол аст. Занон, мардон, кӯдакон барои ҳама, барои ҳар як беморӣ метавонед доруҳо, витаминҳо аз инҷо дарёфт кунед. Инчунин дӯстони азиз, занҳо метавонанд барои худашон косметика, духи, дезодорант, ҳар гуна витаминҳо ба мисоли хемохем ва ғайра, ба монанди касалиҳои қанд, давления, ҳар гуна чойҳо барои харобшавӣ, фарбеҳшавӣ метавонед аз ҳамин ширкат дастрас кунед. Ва заноне ки метавонанд кор кунанд, мана инҷа ба ҳама оиликошон оварда шудагӣ аст. Беҳад як чизи нағз, компанияи нағз ва инчунин дар як команда агар кор кунед, балои шумо намесӯзад, метавонед ҳамин любое время балотона боз истифода баред. Дӯстони азиз, марҳамат, апаи Шарофат хоҳиш кардан ки номерошон нагузорам. Духтарон, касе ки хоҳишманд ҳастанд, метавонедон дароятон ва ногуфта намонад ки дӯстон борошон беҳад арзон аст. Аз ҳамин апа харидорӣ кунед. Ин лопатаҳо дорам, дӯстони азиз. Ин размери калонаш бо аз ҳамин чандта майдеш ҳаст. Даруни орд ва якташ даруни шакар ба ҳам хелда мемонам, што ба ҳамино кати истифода барам. Ҳам удобне, ҳам аккуратно мешавад. Да-да-да-дам. Дӯстони азиз, як комплекти нав барои худам гирифтем. Рости дасти духтарчам ба додам гирифтааст. Ҳама коробкаошай набинед. Чӣ хеле қада партофтааст. Дӯстони азиз, буровардани безеб қада партофтааст. ҳозир 1 минут. Мана дӯстони азиз, бинед чӣ хел хушрӯ. Ман худамам хеле чизои нағз мебинам, беҳад сахт нағз мебинам дӯстони азиз. Набинед. Ина ҳам курта катиам, ҳам чизои кори катиам, то есть кори мегум. Современный катиам пушедам мешавад. Нигоҳ кунед. Пушоруша бинед. Чӣ хел хушрӯ, чалаш. Мана дӯстони азиз, бинед чӣ хел хушрӯ. Дед. Ина гирифтам баъд. Дӯстони азизам, хел харид кардана нағз мебинам. Ба фикрам ҳама занакоам халиам барои хонаи худашон, барои худашон. Ҳамин чиз хеле чизои беҳад сахт нағз мебинам дӯстон. Агар бовар кунед, дар хонаим ҷо нест аз ҳамин билизу билишкоҳоя. Все таки бо нағз мебинам. Мебинед
чихел запитаги. Дӯстони азиз, мехостам бисёр чизои ҳамин нодаркоримам ягон занак ё ки духтаре ки ниёз дорад тиям ҳам хел беҳичӣ. Мисол дӯстони азиз, сумкачаҳо дорам ё ки ягон бижутерия, крем-премҳо, ягон чизе ки худам дигар истифода намебарам, мехостам ягон духтарак ё ин ки ягон зан ба диҳам. Касоне ки муҳтоҷ ҳастанд ҳамин чизоба метавонанд ба рақами ман закрепит кардаги ман ҳаваба нависанд. Ман номерошона мегирам, насиб ягон вақте ки бекор шудам зангашон мезанам, ҳамин чизоя месупорам. Дӯстон, агар бовар кунед, бисёр чизо дорам ки аллакай ман ва истифода намебарам. ҳам чӣ хел гӯям, ҳам уже вкусам, стилам дигар хел шуда истодааст, ҳамин чизоя наметавонам карда. ҳамунба намехом партом исроф кунам барои ин ки пул сарф карда ва чизои харидаги ман ҳамаш чизои хушрӯ, тоза. Агар касе ки дилаш дур наравад, ягон касе ки аз ростӣ ҳамин чизо ба ниёз доранд, метавонанд нависанд. ҳам хел хайр мекунам, метиям дӯстон. Ростӣ мехостам дар бораи мошинкамам духтаро багӯям. Баъд аз анами стирка кардан духтаро хуб мешуд ки манами крышкаша гиретону даруни анамина полностью хушрӯ када қоқ кардан дар кор. Ман фақат полностью шакида қоқ мекунам баъди ҳар як либос шуштан дӯстон. Баъд ам хел кушода мемонам, ина кушода мемонам, даруни барабанашам чизи даҳанакаша кушода мемонам ки чтобы воздух ҳаво даромада истад. И мани даруни ҳар баъди ҳар як стирка даруни анами резиноя хушрӯ када қоқ мекунам дӯстон. Қоқ мекунам ина полностью, инҷоҳоша шакидам хел мемонам. Баъд мошинкаи шумо ҳам долго хизмат мекунад, ҳам хел тоза меистад. Да дӯстони азиз, хел одамо ҳастанд мисолан хел мемонанд, меистад, ба фикри ман ани ва ё тез безеб мешавад да мошинкашон. Лучше ҳам хел тоза када мондан дар кор, ҳам барои худатон долго истифода мебаредтон, ҳам приятно меистад ҳамин чизатон.